истиқлолият барои миллати мо дастоварди беназир ва неъмати бебаҳост, зеро барои ноил гардидан ба ҳадафҳои олии мардуми кишварамон шароити мусоиди таърихӣ фароҳам овард. яъне дар замони соҳибистиқлолӣ тоҷикистон ба пешрафти тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа ва давлат, аз ҷумла ба яке аз самтҳои афзалиятнок ин рушди соҳаи созандагию бунёдкорӣ ва шаҳрсозии мутобиқ ба шароити ҷаҳони имрӯз ноил гардид. дар шаҳри душанбе дар тӯли 30 соли пурбаракати соҳибистиқлолии мамлакат бо талошу заҳматҳои ширкатҳои сохтмонии ватанӣ, соҳибкорони ватандӯсту ҳиматбаланд, созандагону бунёдкорон, лоиҳакашону меъморони чирадаст ва алалхусус таваҷҷӯҳи хосу дастуру ҳидоятҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва нақшаву ниятҳои неку созандаи шаҳрдори оқилу дурандеши шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ маҳсуб меёбанд, ки дар ин муддати начандон тӯлонии даврони соҳибистиқлолӣ шаҳри Душанбе бо шукӯҳу шаҳомати хосааш мавриди таваҷҷӯҳи ҷаҳониён қарор гирифт. муддати 5 сол аст, ки ба хотири тақвият бахшидани симои муосиру шаҳрсозии миллии Душанбешаҳр нақшаи генералии шаҳри Душанбе таҳия, тасдиқ ва дар марҳилаи аввали он аллакай дар зинаи анҷомёбӣ қарор дорад, ки дар доираи татбиқи он бунёди иншооти соҳаҳои манзилию истиқоматӣ ва коммуналӣ, маорифу фарҳанг, тандурустӣ, сохтмон, азнавсозӣ ва таъмири асосию ҷории роҳҳо ва дигар объектҳои муҳими шаҳрӣ ба истиқбол аз 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо суръат ҷараён дорад. бояд дарҷ намуд, ки бо мақсади созгору сазовор истиқбол гирифтани 30-солагии истиқлолияти давлатӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баҳри таъмини рушди иқтисодиву иҷтимоӣ, дигаргунсозиҳо дар соҳаҳои инфрасохторию хизматрасонӣ, дастгирии соҳибкории хурду миёна, бахусус соҳибкории истеҳсолӣ ва дар ин замина таъсис додани ҷойҳои нави корӣ, инчунин дарёфти манбаъҳои иловагии андозу пардохтҳо як қатор чорабиниҳои мушаххасро ба роҳ мондааст. ҳамчунин бо мақсади амалӣ намудани амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 майи соли 2020 таҳти рақами 1059, қарори раиси шаҳри Душанбе аз 2 ноябри 2018 таҳти рақами 711 дар бораи нақша чорабиниҳои амалӣ намудани корҳои ободонию бунёдкорӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи солҳои 2019-2021 дар шаҳри Душанбе. қарори раиси шаҳри Душанбе аз 3 октябри соли 2019 таҳти рақами 599 ба таври умумӣ бунёду таъмири 1017 иншоот ба нақша гирифта шуда буд. инчунин мувофиқи қарори раиси шаҳри Душанбе аз 26 январи соли 2021 таҳти рақами 37 шумораи чорабиниҳо ба 1040 расонида шуда, дар соли 2019 420 чорабинӣ, соли 2020 419 чорабинӣ ва соли 2021 47 чорабинӣ дар маҷмӯъ 886 чорабинӣ амалӣ карда шудааст, ки 85% нақшаи умумиро комил менамояд. 1040 чорабинӣ пешбинӣ гардидааст, яъне бунёди бинои иншоотҳо ва аллакай аз соли 2019 то имрӯз 886 чорабиниҳо, яъне бинои иншоотҳо сохта ба истифода дода шудаанд. аз ҷумла муассисаҳои таълимӣ, иншоотҳои ҷамъиятӣ, иҷтимоӣ, роҳҳо, марказҳои хизматрасонӣ маишӣ, биноҳои иstiqomatии замонавӣ дар кӯчаи хиёбонҳои ноҳия. мо бо ҳамин самт метавонем нақшаро татбиқ кунем ва дуюм марҳилаи татбиқшавии нақшаи генералии шаҳри Душанбе то соли 2040 пешбинӣ гардидааст ва дар ин ҷода ҳам паҷгоҳи лоиҳакашӣ, кумитаи меъмории сохтмон, пеш аз ҳама сарвасияти меъмории шаҳрсозии шаҳри Душанбе кӯшиш ба харҷ медиҳад, ки нақшаи генералии шаҳри Душанбе дар сатҳи зарурӣ пурра мавриди татбиқ қарор гирад. дарки масъулият ва иҷрои саривақтии уҳдадорӣ аз ҷониби нафарони масъул ҷиҳати амалӣ гардонидани нақшаи генералии шаҳри Душанбе зебоӣ ва фароҳам омадани шароити арзандаи зиндагиро ба сокинон таъмин намуд. бояд ёдовар шуд, ки танҳо давоми солҳои 2017 ва 2019 аз ҳисоби ҳамаи сарчашмаҳо дар шаҳр сохтмони беш аз 750 иншоот амалӣ шудааст.
нақшаи таҳия ва тасдиқ гардидаи генералӣ бахшида ба сазовор истиқбол гирифтани ҷашни бузурги миллӣ сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурӣ ки 4145 чорабинӣ аз ҷумла 1525 чорабинӣ оид ба таъмиру таҷдид, ворид намудани таҷҳизот ва барқарорсозӣ, 224 чорабинӣ оид ба рангубори ороиши намои бинову иншоот ва 396 чорабинӣ оид ба сохтумони бинову иншооти таъиноти гуногунро фаро гирифта ки марҳила ба марҳила иҷро шуда истодааст. низоми муосири шаҳрсозӣ бо истифодаи самарабахши имконоти мавҷуда дар шаҳри душанбе ҳамаҷониба риоя мегардад. азми қавию нерӯи тоза ва ибтикороти нав ба нави солҳои ахир симои душанбешаҳри офтобиро комилан тағйир дода, раванди босуръати шаҳрсозии солҳои ахир онро ба шаҳри муосиру пешрафта мубаддал намуд. тӯли 5 соли ахири даврони соҳибистиқлолии тоҷикистон зимни таваҷҷӯҳи хосу дастуру ҳидоятҳои роҳбарияти олии мамлакат ва талоши кӯшиши пайвастаи ниятҳои неку созандаи шаҳрдори оқилу дурандеши душанбешаҳр муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва заҳматҳои ширкатҳои сохтумонии ватанӣ соҳибкорони ватандӯсту ҳиматбаланд давоми солҳои 2017-2021 ҷиҳати татбиқи нақшаи генералӣ як зумра бинову иншоотҳои гуногун таъинот бо риояи унсурҳои миллии шарқиёнаи шаҳрсозӣ сохта мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифта, фисади дигари иншоотҳои мутобиқи нақша то санаи мубораки истиқлолияти давлатӣ пурра сохта ба истифода дода мешавад. дар пойтахт ширкатҳои сохтумонии дорои иқтидори корӣ бо ҷалби меъморону сохтумончиёни ватанӣ хоса сокинон аз гӯшаву канори мамлакат ба бунёди биноҳои истиқоматӣ, маъмурию хизматрасонӣ, муассисаҳои таълимию тандурустӣ, таъмиру таҷдиди роҳ ва дигар иншооти зарурӣ машғул мебошанд. дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе ширкати мо дар кӯчаҳои Айнӣ, Малика Собирова, гузаргоҳи дуюм ва чоруми кӯчаи Нисор Муҳаммад дар масоҳати 5-4 гектар сохтмони 20 бинои баландошиёнаро ба нақша гирифтааст. дар марҳилаи аввал сохтмони 8 бинои истиқоматӣ бо ҷойгиронии нуқтаҳои савдо, таваққуфгоҳ ва майдончаҳои варзишӣ, марказҳои хизматрасонӣ дар марҳилаи анҷомёбист. тамоми корҳои сохтмонӣ аз тарафи мутахассисони ватанӣ бо риояи унсурҳои миллӣ иҷро гардида ҳамаи кормандон бо маоши баланд ва хӯроки гарм таъмин мебошанд. то ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 8 бинои истиқоматӣ бо ободонии гирду атроф ба истифода дода мешавад. тибқи нақшаи генералии шаҳри Душанбе васеъшавии асосии маъмурии ҳудудии пойтахт ба ҷануб қисман ба шимол, шарқ ва ғарб амалӣ шуда зиёд гардидани ҳудуди сохтумонии шаҳр аз 12-7000 гектари ҳозира то 18000 гектар дар соли 2025 то 25000 гектар дар соли 2040 ва то 30000 гектар баъди соли 2040 пешбинӣ гардидааст. афзоиши шумораи аҳолӣ дар ҳудуди лоиҳавӣ дар марҳилаи аввал то соли 2025 936000 нафар ва дар муҳлати ҳисобӣ то соли 2040 1,176,000 нафар муайян гардидааст. ҳамчунин қобил ба ёдоварист ки консепсияи меъморӣ ва шаҳрсозии кӯчаи Садриддин Айнӣ аз буриши кӯчаи Дӯстии халқҳо то майдони Ғалаба дар доираи нақшаи генералии шаҳри Душанбе таҳия гардида ширкатҳои муваффақи сохтумонии ватанӣ давоми 3 соли охир биноҳои баландошиёнаи истиқоматӣ ва маъмурӣ дар ду шафати роҳи асосӣ бо риояи санъати баланди меъмории миллию муосир бунёд намуда истоданд ки сохтумони фисади бештари онҳо дар марҳилаи анҷомёбист. мутобиқи нақша биноҳои истиқоматии сохташаванда на камтар аз 12 ошиёна буда дар онҳо бунёди инфрасохтори зарурӣ ба монанди майдончаҳои бозии кӯдакон, боғчаҳои бачагона, мактаб, дармонгоҳҳо, таваққуфгоҳ ва шабакаи обу корез ба нақша гирифта шудааст. бо ҳамин мақсад дар кӯчаи мазкур биноҳои нави маъмурии дорои аҳамияти ҷумҳуриявӣ дошта низ сохта шуда истодааст. инчунин қобил ба ёдоварист ки иморатҳои зебову баландошиёнае ки дар доираи нақшаи генералии Душанбешаҳр сохта шуда истоданд аз рӯи меъёрҳои сохтумонӣ ба заминҷунбӣ тобовар мебошанд. طبق دستور سپارش‌های پێشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان بهر اجرا نمودن نقشه گنرالی شهر دوشنبه از طرف شرکت ما نیز سهمگذاری کرده شدیم و خیلی که سپارش داده شده بود برای شرکت ما
дар хиёбони кӯчаи айнӣ дар масоҳати тақрибан 6 гектар барои сохтмони биноҳои баландошунӣ замонавӣ 18 блок ва сохтмони бинои таҳсилоти мактаби умумӣ рақами 15 корҳои сохтмонӣ марҳила ба марҳила рафта истоданд ва марҳилаи аввали кории сохтмон ки ин тарафи пеши хиёбони кӯчаи айнӣ 8 блок бино ва мактаби рақами 15 бо 4 блок бино аллакай тақрибан 75-78% корҳои сохтмонӣ анҷом ёфтаанд ва мо бо боварии комил гуфта метавонем ки то ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии азизамон аллакай корҳои сохтмонӣ ин марҳилаи аввали сохтмонӣ ба пуррагӣ ба анҷом мерасанд ва як тӯҳфаи сазоворе мешавад баҳри сазовори пешвоз гирифтани ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистонамон. Ман гуфта метавонам ки ширкати мо аллакай тӯли зиёда аз 11 сол ба сохтмони биноҳои баландошона фаъолият дорад ва дар тӯли ин солҳо албатта мо ҳамкории зич доштем бо мутахассисони хориҷӣ, ширкатҳои хориҷӣ ва тавонистем дар ин муддат мутахассисони маҳаллӣ, кадрҳои ҷавони маҳаллии худамонро омода намуда тайёр намоем ва имрӯзҳо ҳам лоиҳакашии биноҳо аз тарафи ширкатҳои ватанӣ, ҳам мутахассисон, муҳандисон ва инчунин сохтмончиён низ ба пуррагӣ аз тарафи кормандони маҳаллӣ шаҳри Душанбе ва гирду атрофи он кор фаъолият ҷалб карда шуданд ва кор фаъолият доранд. хулоса дар заминаи зоҳир гардидани таваҷҷӯҳи махсуси роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба корҳои ободониву созандагӣ имрӯз дар пойтахт кулли шароиту имконот барои зиндагӣ ва кору фаъолияти сокинону меҳмонон фароҳам буда ба қадри ин ҳама заҳматҳо расидан ва нигоҳ доштани имконоти мавҷуда дар сатҳи зарурӣ масъулияти шаҳрвандии ҳар шахси худшиносу ватандӯст маҳсуб меёбад. инчунин мояи ифтихор аст ки пойтахти тоҷикон шаҳри Душанбе бо боғу бӯстон ва кӯчаву хиёбонҳои хурраму гулпӯш, биноҳои хуштарҳу замонавӣ, фазои орому осуда, марказҳои мухталифи хизматрасонӣ, меҳмонхонаҳои сатҳи баланд ба макони писандидаи сайёҳони дохиливу хориҷӣ табдил ёфтааст. Душанбеи сабзпӯш бо табиати зебою нотакрор, биноҳои хуштарҳу замонавӣ, роҳҳои секабата ва иншооти мутобиқ ба стандартҳои ҷаҳонии бунёдшавандааш дили ҳар бинандаро тасхир месозад. боварамон комил аст ки то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон он ба яке аз шаҳрҳои пешрафтаи минтақа табдил меёбад.